Бародаро дар канали Самбои ТВ якате буд обуна шавед, ҳам подписатсия кунед. дӯстони азиз, дар ин ҷо яке аз бародарони шинохтаи шаҳри Екатеринбург, Муминҷон, барои як бародараш як сухан кардан. Салому алайкум бародаро. Ҳамин бародари мо зик бой дорад. Зик иншоллоҳ ба пеш мо дуо кунем. Я бародари мо хами зикриддин ва хариб иншоллоҳ бой мерояд, хай даққаш дуо кунем. Шаҳри Екатеринбург. Шаҳри Екатеринбург. Метавонед моро бо ҳамроҳи ин Зикруллоҳ шинос кунед? О, ина зикруллоҳ. Биё рафтем як ҷоя. Салому алайкум бародарони азиз. Ин ҳамин бародаре ки баромад дорад ба наздикии Зикруллоҳ. Ин аз даҳани худш мефаҳмем ки насиб боша бои кай аст ва чӣ тайёриҳо дорад. Яке аз бародарон мебошад ки дар ин ҷо машқ мекунад. Дар ин зал ба шумо нишон дада истодам. Устод бо ҳамаи шогирдошро як хел якчунин меомӯзонад тарзи машқ кардана. Фикр мекунам ки ин устодро аллакай шумо аз вақте ки Суров Давлатов баромад мекард шумо мешиносед. Бародаро дар канали Самбои ТВ якате буд обуна шавед, ҳам подписатсия кунед. Ҳамаи чиро ва ҳама чи ки дар ин шаҳр мешавад шумо аз ҳамин канал мебинед. Саломат бошед. Диданем, чӣ хел бидай? Чӣ хел бидаст? Гӯш кун мара. Чӣ хел бидаст? Ҳамроҳи Муин Ғафуров гӯштин гирифтам. Муин рақобат нишон додам. Аҳа. Қин буд, ям қини дошт. Чӣ суат карде ки ба қувват ай? Агар дар ринг гӯши як ба як мезанад ё мезаниш? Глупый вопрос, ай накабижи.